душанбе бузургтарин шаҳри тоҷикистон ва пойтахти бошукӯҳи он ба ҳисоб меравад. шаҳри душанбе маркази сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии кишвар буда, дар он майдонҳо, биноҳои хуштару замонавӣ, муҷассамаҳо ва осорхонаҳо аз таърихи бостон, санъати меъморӣ ва тамаддуни ин сарзамин қисса мекунанд. дар солҳои соҳиб истиқлолӣ пойтахти мамлакат шаҳри душанбе ба таври бесобиқа рушд карда ба яке аз шаҳрҳои зеботарини минтақа табдил ёфтааст. бо шарофати сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ ва иқдомҳои созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти ватани азизамон ободу зебо ва макони писандидаи ҷаҳонгардон мегардад. бояд гуфт ки солҳои охир бо амалӣ гардидани як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, тадбирҳо ва ислоҳоти иқтисодии давлатӣ фазои соҳибкорӣ беҳтар мегардад, махсусан тамоили инкишоф ва рушди соҳаи саноат ва соҳибкории истеҳсолӣ ки заминаи таъсиси ҷойҳои корӣ мебошад, бо дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъмин мегардад. яке аз ҷузъиёти асосии раванди ҷаҳонишавии иқтисодиёт фаъолияти соҳибкорӣ ва инкишофи бахши хусусӣ чун субъекти фаъоли иқтисоди бозорӣ дар кулли соҳаҳои иқтисодиёт арзёбӣ мегардад. зеро бахши хусусӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар пешрафти иқтисодиёт, баланд бардоштани сатҳи некуҳалии мардум ва ғанигардонидани имкониятҳои буҷети давлат метавонад саҳми намоён гузорад. таи солҳои охир шаҳри душанбе аз ҷиҳати иқтисодӣ, аз ҷиҳати пешрафти инфрасохтор, аз ҷиҳати ба вуҷуд омадани биноҳои бисёр ҳам зебои сохтори хуби архитектура дошта тараққӣ ёфтааст ва дили ҳар як сокин ва дили ҳар як шахсоне ки ба шаҳри душанбе ҳамчун меҳмон қадам ранҷа мефармояд таскин кардааст ва имрӯз мо мебинем ки дар ҳар як сол, дар давоми ҳар як сол тақвият меёбад шаҳри душанбе аз ҷиҳати иқтисодӣ, аз ҷиҳати зебогӣ, аз ҷиҳати иҷтимоӣ. роҳбарияти шаҳр бо роҳбарии сиёсатмадори ҷавон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар як муддати кӯтоҳ соҳаи саноатро дар шаҳр татбиқ намуданд ва дар ҳар як гӯшаи шаҳр корхонаҳои нав ба нави саноатӣ имрӯзу шаб кушода мешавад ва аз ҳама аҷибаш он аст ки дар давоми солҳои охир низоми савдо дар шаҳр ба эътидол омад. ба ҷои он бозорҳое ки бенизом фаъолият мекарданд, яъне ки сетҳои савдо имрӯз амал мекунанд ки дар ҷаҳони муосир машҳур ҳастанд ва имрӯз анамун масалан сетҳои савдо, яъне ки шабакаҳои савдо ҳам гӯем хато намекунем, ки ба монанди Ёвар, ба монанди Диёр, ба монанди Дастрас ва дигар ширкатҳое ки дар минтақаҳои гуногуни шаҳр нуқтаҳо кушоданд ва фаъолияти масалан умумиро ба роҳ мемонанд, ин аз он далолат медиҳад ки дар шаҳри душанбе технологияи пешрафтаи хизматрасонӣ имрӯз пиёда гаштааст ва соҳаи савдо имрӯз бо як тарҳи хуб фаъолият мекунад. дар навбати худ худи соҳаи истеҳсолӣ низ дар шаҳр хело ҳам тараққӣ ёфт, сохта ба истифода дода шудани яъне ки корхонаҳои зиёди саноатӣ аз қабили бофандагӣ, ресандагӣ, қолинбофӣ, коркарди маҳсулоти пахта то ниҳоӣ ва худи маданҳои кӯҳӣ, аз худ набудани маданҳои коркарди маданҳои кӯҳӣ, тахтасангҳое ки барои сохтмон истифода бурда мешавад ва бисёр маҳсулотҳои сохтмонӣ ки имрӯз дар шаҳри душанбе истеҳсол карда мешаванд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки шаҳри душанбе барои татбиқи сиёсати истеҳсоли маҳсулоти воридоти васкунанда саҳми худро хело муассир гузошта истодааст ва ҳамасолан ҳамон маҷмӯи маҳсулоти дохилие ки дар шаҳри душанбе тавлид меёбад то 10-12% афзоиш ёфтан, ин аз он шаҳодат медиҳад ки сиёсати иқтисодӣ дар шаҳри душанбе хуб ба роҳ монда шуда татбиқ карда шуда истодааст ва ин аст ки имрӯз бо баробари бо ҷойҳои корӣ таъмин будани аҳолии шаҳр дар соҳаҳои иҷтимоӣ, дар соҳаҳои идоракунии давлатӣ, дар соҳаҳои иқтисодӣ низ мардум фаъолияти рӯзмарраро ба роҳ монданд ва музди меҳнати
хубро низ ба даст меоранд дар секторҳои банкӣ, дар секторҳои корхонаҳои шабакаҳои суғуртавӣ, чӣ хеле гуфтем дар савдо ва ғайра фаъолият мекунанд. Инчунин соҳибкории инфиродӣ низ бештар фаъолият мекунанд. Ва аз ҳама муҳим имрӯз сохтмон ки хело ҳам дар шаҳр тараққӣ ёфтааст, дар он ҷо мардум ба кор таъмин ҳастанд, на танҳо сокинони шаҳр, тамоми сокинони Тоҷикистон аз тамоми минтақаҳо омада дар ин ҷо фаъолият намуда ба музди меҳнати хуб таъмин мегарданд. яъне ки нақши шаҳри Душанбе на танҳо барои бо кор таъмин кардани аҳолии шаҳр муассир аст, балки барои бо ҷои кор таъмин шудани аҳолии гирду атроф низ шаҳри Душанбе имрӯз яъне ки саҳми худро гузошта истодааст. душанбе пеш аз ҳама шаҳри саноатӣ маҳсуб меёбад. саноат аз муҳимтарин соҳаҳои иқтисодиёт ба ҳисоб рафта ба рушду тараққии он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ин соҳаи ҳаётан муҳими иқтисодиёт бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи муваффақонаи лоиҳаҳои давлативу мустақими сармоягузорӣ марҳила ба марҳила рушд карда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зина ба зина боло меравад. ҳамчунин бо мақсаде аз кишвари аграрию саноатӣ ба кишвари индустриалӣ аграрӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон, саноаткунонӣ бо суръат ҳадафи чоруми миллӣ ва солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон карда шуд. бо мақсади рушди соҳаи саноат дар шаҳри Душанбе низ тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. давоми якчанд соли охир дар доираи дастгирҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои назарраси раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти рушди устувори саноат, барқарор намудани ҷойгоҳи саноат ҳамчун истеҳсол ва содиркунандаи маҳсулоти тайёр, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, ворид намудани технологияи муосири соҳавӣ то сатҳи ниҳоӣ коркард намудани маҳсулоти дохилӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ба талаботи иқтисоди бозоркунӣ рақобатпазир таваҷҷӯҳи зиёд равона гардид. яке аз ҳадафҳои стратегии давлат саноатикунонӣ бо суръати кишвар аст. агар ба соҳаи саноати шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳ зоҳир намоем, соҳаи саноати шаҳри Душанбе хело пеш рафтааст ва ин ҳама пеш аз он шаҳодат медиҳад ки дастгирии бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ аст ки пайваста саи кӯшишҳои он баҳри рушди соҳибкорӣ, хусусан соҳибкории саноатӣ дар шаҳри Душанбе ба чашм мерасад ва ҳамасола тавре аз нишондиҳандаҳои оморӣ бармеояд шумораи корхонаҳои зиёд дар шаҳри Душанбе ва хусусан соҳибкории саноатӣ ва ҳама имкониятҳо дастгириҳое ки аз ҷониби шаҳрдори Душанбе, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ баҳри рушди фаъолияти соҳибкорӣ ҳамаи имкониятҳо имрӯз шароиту имкониятҳо фароҳам оварда шудагаст. хусусан ташкили ҷойҳои нави корӣ, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, ба истифода додани якчанд корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Душанбе ин боис мегардад ки дар шаҳри Душанбе шумораи ҷойҳои корӣ беҳтар гардад, зиёд гардад ва бевосита сатҳу сифати зиндагии мардуми шаҳри Душанбе боз ҳам беҳтару хубтар гардонида шавад. ва агар ки таи 5 ё ки 6 соли ахирро таҳлил кунем, шумораи соҳибкории истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе ниҳоят зиёд шудааст. хусусан имрӯз нафароне ҳастанд ки дар баробари соҳибкорони ватанӣ имрӯз соҳибкорони хориҷӣ низ сармояи худро бевосита ба шаҳри Душанбе ҷалб карданд. яъне ташкили корхонаҳои муштарак ҳам аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ ва ҳам соҳибкорони хориҷӣ имрӯз якчанд корхонаҳое ҳастанд ки бевосита дар шаҳри Душанбе фаъолият менамоянд. ин ҳам пеш аз ҳама дар натиҷаи дастгириҳои бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мебошад. тибқи маълумоти омори расмии саноати шаҳри Душанбе дар симҳои аввали соли 2025 аз ҷониби 822 корхонаи истеҳсолӣ якҷо бо дигар субъектҳои соҳибкорӣ ба маблағи 1.3 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 216.4 миллион сомонӣ зиёд буда суръати афзоиш 115%-ро ташкил медиҳад. дар давоми 3 моҳи аввали соли 2025 457 корхонаи саноатӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро аз 100% зиёд намуданд. дар ин давра шумораи кормандони корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ
25246 нафарро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 552 нафар корманд бештар гардидааст. соҳибкорони сармоягузорони шаҳри душанбе дар доираи таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд. роҳбарияти шаҳри душанбе солҳои охир ҳамаи захираву имкониятҳоро барои рушди иқтисодию иҷтимоӣ, ворид намудани технологияи ҳозиразамон, фароҳам овардани фазои мусоид барои соҳибкорию сармоягузорӣ ва рушди бахши хусусӣ сафарбар намудааст. фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ сиёсати давлатии дастгирии соҳибкориро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе тавассути пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ба соҳибкории истеҳсолии шаҳри душанбе роҳандозӣ менамояд. соли 2024 фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ бо мақсади дастгирии ташаббусҳои соҳибкорон дар самти ташкил ва бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рағбатпазиру воридот ивазкунанда 81,7 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок ба субъектҳои соҳибкории шаҳри душанбе ҷудо намуд. дар маҷмӯъ дар давраи фаъолияти қарздиҳии фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ ҷиҳати амалинамоии 62 лоиҳаи субъектҳои соҳибкорӣ дар шаҳри душанбе ба маблағи умумии 303,1 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шудааст. имрӯз дар шаҳри душанбе фонди дастгирии давлатии соҳибкорӣ амал мекунад ки бевосита имтиёз дода мешавад ба соҳибкории истеҳсолӣ, яъне афзалияти зиёд дода мешавад ба соҳибкории истеҳсолӣ ва хусусиятҳои фарқкунандаи ин фонд аз он маблағҳое ки имрӯз соҳибкорон аз муассисаҳои молиявӣ, яъне ташкилотҳои молиявию қарзӣ мегиранд, якчанд бартариҳо дорад. пеш аз ҳама фоизи пастқатӣ дода мешавад қарзҳо. Инчунин муҳлати қарзҳо дуру дароз аст, яъне қарзҳои имтиёзнок дода мешавад ба соҳибкорӣ дар шаҳри душанбе ва ин боис мегардад ки шумораи соҳибкорон давра ба давра зиёд шуда ҳавасмандгардонӣ дар ин самт бевосита зиёд мешавад. вақте ки аз ҷониби ин фонди дастгирии соҳибкорӣ албатта маблағҳои зиёд ҳамасола пешниҳод карда мешавад ва дар натиҷа ин боис мегардад ки шумораи соҳибкорӣ дар мамлакат ё ин ки дар шаҳри душанбе зиёд гардад. занҳое ки ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул ҳастанд, яъне лоиҳаҳои соҳибкорӣ чун пешниҳод мекунанд нақшаҳои соҳибкориро, аз ҳисоби ин фонд маблағҳо бо муҳлати дуру дароз ва фоизҳои паст низ дода мешавад. яъне ин имконият ё ки як намуди имтиёз аз ҷониби шаҳри душанбе аст ки соҳибкорони мамлакат метавонанд аз ин имкониятҳо истифода баранд. бо мақсади ғанӣ гардонидани буҷет ва саривақт иҷро намудани нақшаи қисми даромади буҷети шаҳр аз тарафи масъулини мақомоти молия ва нозироти андоз чораҳои мушаххас андешида шуда соҳаҳои иқтисодиёти шаҳри душанбе босамар ва мӯътадил рушд менамоянд. дар моҳҳои январ-декабри соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти минтақавии шаҳри душанбе ба 31,3 миллиард сомонӣ баробар гардида нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8,3% афзудааст. самаранок ва мақсаднок истифодабарии маблағҳои буҷетӣ яке аз вазифаҳои асосии мақомоти молия ба ҳисоб рафта кӯшиш менамоянд ки аз хароҷоти дуюмдараҷа худдорӣ карда шавад ва бо ин роҳ маблағҳои буҷетӣ самаранок ва мақсаднок истифода гардад. дар моҳи январ-декабри соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти минтақавии шаҳри душанбе ба 31,3 миллиард сомонӣ баробар гардида нисбати ҳамин давраи соли гузашта 8,3% афзоиш ёфтааст. мутобиқи маълумотҳои расмии оморӣ дар ин давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ 25%, гардиши савдо 13,9% ва хизматрасониҳои пулакӣ 19% нисбати ҳамин давраи соли гузашта афзоиш ёфтааст. гардиши савдои хориҷӣ бошад ба 1 миллиард 430 миллион доллар баробар гардидааст. дар иртибот ба рушди мусбии соҳаҳои иқтисодӣ иҷрои нақшаи қисми даромади буҷети маҳаллии шаҳри душанбе дар соли 2024 ба барзиёдӣ дар сатҳи 106,7% таъмин гардида ба буҷети маҳаллӣ 3,2 миллиард сомонӣ ворид гардидааст. хароҷоти буҷети шаҳри душанбе дар доираи нақшаи пешбинӣ шуда ва даромадҳои воқеии буҷет ба соҳаҳои иқтисодӣ хоҷагии пойтахт 3,2 миллиард сомонӣ равона гардид. аз ҳаҷми умумии маблағгузории болозикр ба соҳаҳои иҷтимоӣ
1.6 миллиард сомонӣ рост меояд. Дар соли ҳисоботӣ ҷиҳати пурра таъмин намудани ҳуҷҷатҳои иҷтимоии давлат аз ҳисоби бюҷети маҳаллӣ барои пардохти фонди музди меҳнат 1 миллиард 147,1 миллион сомонӣ, кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ 12,8 миллион сомонӣ, ҷубронпулиҳо 2,8 миллион сомонӣ ва идрорпулиҳо 1 миллион сомонӣ равона карда шудааст. мавриди зикр аст ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати вусъат бахшидани корҳо дар самти пайдо ва муайян намудани сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои лоиҳаҳои афзалиянок дар доираи барномаи сармоягузориҳои давлатӣ барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Душанбе дар самтҳои маорифу тандурустӣ, обу корезӣ, барқу гармидиҳӣ ва роҳу нақлиёт тадбирҳои мушаххасу саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. дар баробари татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри Душанбе ба рушди соҳаҳои гуногун, истифодаи технологияи муосир ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд. пешравиҳо дар ҳамаи самти фаъолияти хоҷагии халқ дар шаҳр мушоҳида карда мешавад. шаҳр такя мекунад ба масъалаҳои муосире ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ баррасӣ карда мешаванд, аз он ҷумла таъмини иқтисоди сабз, энергияи сабз ва сохтани корхонаву ташкилотҳое ки сарфакориро дар истифодаи нерӯи барқ таъмин менамоянд. истифодаи технологияҳои навтарин рақамӣ муосир дар фаъолияти кории ҷомеаи шаҳри Душанбе, ҷалби сайёҳон бо тарзу усулҳои гуногуни нишон додани ҷолибияти шаҳри Душанбе, аз он ҷумла бо ободсозӣ, паркҳо, боғҳо, хатсайрҳои нақлиётӣ, осон кардани хариду фурӯш ва ҷорӣ намудани низомҳои нави пардохтӣ, тақвият бахшидани системаи бонкии мамлакат, рушди муносибатҳои корхонаву ташкилотҳо бо ҷомеаи шаҳрвандӣ, беҳтар намудани инфрасохтори хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе. дар маҷмӯъ ин ҳама тағйиротҳо аз ҷониби на танҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин шаҳрвандони давлатҳои дигаре ки ба Тоҷикистон сафар мекунанд, аз ҷиҳати хуб, аз ҷиҳати мусбӣ баҳо дода мешаванд ва мо дар чӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, чӣ тавассути телевизионҳои гуногуни дунё мушоҳида мекунем ки дар ҳар як чорабиниҳое ки гузаронида мешаванд, шавқу завқи шаҳрвандои давлатҳои дигар зиёд мешаванд, то ин ки аз ин шаҳри зебои мо дидан кунанд. дар ҳақиқат роҳбарияти шаҳри Душанбе барои беҳтар кардани фазои мусоиди корӣ, сайёҳӣ ва дар ҳақиқат барои пешрафти ин шаҳри тозабунёд тамоми чораҳоро андешида истоданд ва суръати беҳтар шудани шароити зисту зиндагӣ, шароити кору хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе бараъло мушоҳида карда мешавад ки ин ҳам барои шаҳрвандони кишвари мо, ҳам барои мардуме ки дар хориҷи кишвар зиндагӣ мекунанд, кор мекунанд ва шаҳрванди ин кишвари мо ҳастанд боиси ифтихор мебошад ки мо чунин як шаҳри зебо дорем ва аз шаҳрвандони худамон тақозо карда мешавад ки пайваста дар ин ибтикорҳои ободкоронаи роҳбарияти шаҳри Душанбе дастгирӣ кунанд ва каме ҳам бошад вобаста ба имконият саҳми худро гузоранд. ин барои ояндаи насли мо, барои пешрафти кишвари мо мусоидат карда метавонад. якчанд соли охир аст ки Душанберо ҳамчун шаҳри сабз мешиносанд. Душанбе шаҳри мафтункунандааст ки дар он боғҳои барҳаву сарсабз, кӯчаву хиёбонҳои гулпӯш, фаввораҳои рангоранг, буттаҳои ҳамешасабз ва арчазор ҷойи намоёнро ишғол мекунанд. дар маҷмӯъ риояи низоми муосир ва истифодаи самарбахши имконият дар шаҳри Душанбе натиҷа дод. дар асоси қарорҳои дахлдори роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, корҳои кабудзоркунӣ, бунёду аз нав барқароркунӣ боғу гулгаштҳо ва гулзоркунӣ кӯчаю маҳаллаҳо ҷиддӣ ба роҳ монда шудаанд. нигоҳубини ниёлҳои шинондашуда, гулҳои ороишиву ҳамешасабз ва бо ин восита таъмини сарсабзӣ дар ҳудуди пойтахт аз масъалае ба шумор меравад ки ба он аҳамияти махсус зоҳир мегардад. имрӯзҳо шаҳри Душанбе яке аз шаҳрҳои
زیباترین و پیشرفته‌ترین در جهان گویم خطا نمیکنیم، چون که این همه باغ‌ها، گلگشت‌ها، خانه‌های زمانوی، معمارهای اینقدر با تجهیزات نو معاصر، یعنی همه این تلاش و کوشش و زحمت‌های بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهرمان محترم رستم امامعلی عملی گشته ایستاده است. در واقع وقتی که یک شخص، یک شهروند به دیگر دولت‌ها سفر میکند و بعداً حس میکند که شهر خود نسبت دیگر شهرها چقدر افضلیت‌ها، چقدر زیبا است، چقدر خوشرو است، این همه کبودزارها، این همه گلگشت‌ها، این همه آبادکاری‌ها، هم در سطح اقتصاد، هم در سطح اجتماعیات، هم در سطح معماری، سطح راه‌ها چقدر پیشرفت است و باز هم روز تا روز پیشرفته ایستاده است. البته این همه باید ما این همه زیبایی‌ها را همچنین یک شهروند شکرانه کنیم که شما در چنین یک شهر آباد و زیبا و تازه و دلارا زندگی میکنید. و چون گفته است عجب شهری دلارای دوشنبه، خیالم زیب دنیای دوشنبه. عموما دستاوردها در شهر دوشنبه زیاد به نظر میرسند و این همه البته با تشبث و راهنمایی‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به میان آمدند. اجرای عهدهداری‌ها و راه‌اندازی نقشه‌های نو در سمت مهیا ساختن شرایط خوبی کار و زندگی برای ساکنان و هم مهمانان در پایتخت از جانب مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه بر اعلی مشاهده می‌گردد. قامت افروختن بناهای بلندآشوبه معماری و استقامتی و وسعت یافتن کارهای سازندگی از جمله اقدام‌های نجیب در این سمت محسوب می‌شوند. نتیجه در عمل تطبیق نمودن سیاست بنیادکارانه حکومت مملکت و رهبریت شهر بود که امروز دوشنبه به یک از شهرهای زیبای و نظرروا و مکان برگزاری چهاربین‌های سطحی منطقوی و بین‌المللی تبدیل یافته است.